Дар соли ноороми бисёр корҳои мо вазнин буд дар ин ҷо, чунки мутахассисҳои бисёре дар ин ҷо набуданд. Мутахассисҳо кор мекарданд шӯъбаҳо ва аз шӯъбаҳо мутахассисҳои фарёд карда ин ҷо ба ёрии аввалия мерасондем. Баъд мо мошинаҳои сабукрав дар ин ҷо набуданд, ба ҳамин каталкаҳо кати гирифта мебурдем. Бисёр мушкил буд. Дар як сутка то 60, 70, 80 нафар бемор қабул мекардем. Пеш аз беморон бо ҳамроҳи беморон падару модарошон, хешу таборошон то 8 кас, 10 каса меомаданд. Ба мо бисёр мушкил буд кор кардан. Асаби духтурҳо вайрон, асаби коргарҳо вайрон. Милиса кор намекардам вақто. Ман фикр мекардам, агар зами хирурго врачо дигар ҳеч ки кор намекард. Ҳам мепарондан, меовардан. Круглый сутки мо оператсия мекардем, хона намерафтем. Мо гуфтем, як ҳафта, 10 рӯз хона намерафтем мо. Ҳамин шабу рӯз ҳамеша буд. Даже мо хирурго не, медсестромо намерафтан, ҳамин санитаркамо рафтан наметонистан хонаошон. Ҳамин як бор мо бо хотир аста ки буди, як мо оператсион медсестра доштем, полиция мехадма. Ҳам гудкои майда-майда дошта, як ҳафта хонашон рафта, ба ҳам бетерчикор ҳам илтимос кардам, ки ҳаминро хонаш бурда биёр, гудкош бина. Ва як бетерти сур кард, ҳамин зана ки бурдан, гудкош дид, ба каронда оварда шуд. Мо ҳамин круглый сутки иш оператсия тамом мекард, иш меовардан, иш тамом мекард, иш овардан мекард. Ҳамин овардаесан, ҳамин круглый сутки овардан мегирифтан. Ҷанг, ҳамин ҳар ҷо ҷанг парондаесан, овардаесан. Як бачаякак бародараш тир хӯрдагӣ, ӯ вафот кардагӣ, дар мошин бор карда оварду, баъд ҳамун тираша тапонча дар сари ман монд. Гуфт, ки агар ки ҳозир додари мана зинда намекардӣ, ман ҳозир туро мепаронам. Гуфтум, бачам, ҳозир ёрӣ мерасонам. Лекин дар бораи каталка бачае ки хуб ӯ аз дунё гузашта буд. Вақте ки омадан, аввало ман хаёли фарзандонам мекардам, хаёли набираом мекардам. Мегуфтам, ки э Худо, Парвардигор, илоҳим, дилаш ба раҳм андозад, ҳамин бачаяк фаҳмад, ки ман ҳамин кори хуб карда истодиям. Хаёлам ҳаме буд. Лекин мегуфтам, ки майлаш, лекин ин ҳозир мумкин, ки асабаш вайрон, 1-ду дақиқа мегузарад, асабаш ором мешавад, бачакак мефаҳмад. Албатта, якчанд вақт ки гузашт, бача фаҳмид, омад назди ман, гуфт, ки пагоҳашро омад, гуфт: «Модари азиз, аз ман узр мепурсам, ман ҷигарама дина аз дастам равондам, барои ҳамон ман камтар асабам вайрон шуд». Ман боз хурсанд шудам аз ин рӯзҳое, ки он бачака кори кардагиша фаҳмид. Аз тарафи ҳами Ҳисор вайро сур карда омадан, парноянда се кас овардан, якташ мурда уже овардан, дуташ тир хӯрдӣ. Мо палатаи реаниматсия доштем дуюм этажда. Ҳамиро якташ омада, ҳам наша кашид гирад, ҳамун фаҳмид, ки ваз мурдагида, ҳам ҳам автомат зарядит ҳамара ҳама мепарвад. Ҳарчи ба мобайл шуд, бо як одим ба ақлтар буда, килосолтар, гуфт, ки хай, ё чӣ кора дорах, ё напарондиям ку дар ҳе уҷо уҷо ҷанг шуди, парондиям ё мурда овардем, чӣ хел мепар набошад, мепарнам. Ҳам меомадем, биёран, якум этажи меёран, ҳама одамош меанам, тела карам кунем, ҳарқонза бадам дар каса овардем, бада гуфтам, медивидем, дига кор набуд. Надави надави мезанам, яъне бисёр бисёр дигар. Қати набираҳом, фарзандом нишаста, ман вайҳо гуфта мешудам, ки бачаком, Худо ба ҳазорон шукр кунем, ки шумо дар ин давра зиндагӣ карда истодтон. Дар вақте ки инҷо ба ноороме буд, 7-8 ман ба хона намерафтам. Ман фарзандонамро, хона дарамро то як ҳафта дидагӣ набудам. Ба ман гумон мекард. Баъд як рӯзе, ки бо ман дар Лучоб зиндагӣ мекардам, дар рӯзе, ки ман аз ин ҷо аз кор рафта истода будам, бачаяко аз болом тиро парондам. Баъд якташон фуромаданд, гуфтанд, ки ту аз куҷоӣ? Гуфтам, ки бача, ман духтур аз Қараболо, ман як ҳафта хона ба набудам, иҷозат те, ман ҳамин хонаи кам рафтам. Ҳамин хел тарсидам. Баъд гуфт: «Рав». Ман ин хел кардам, гумон кардам, ки аз қафоям тир мепаронанд, ман ба рӯ меафтам ё бачаҳои ман мана ёфта метавонистоншам, фарзандонам, ё ки не. Худо ба ҳазорон шукр, хонаам барасидам. Боз пагоҳаш хестам, бо кор ба омадам. Бо ҳамин корро давом додем. Ҳамин рӯзҳо асло аз хотир намебарояд. Ҳозир ки мо аз Лучоб омадем, дар шаҳр зиндагӣ мекунам, кадом вақте ки ман аз назди Лучоб мегузарам, қабристониҳои бисёр, ҳама ҳамин рӯзҳо дар ёди ман мебиёд. Ҳаминҳо фаромӯш намешавад, асабои одам вайрон мешавад. Бо ки ин тараф нигоҳ мекунам, ки як парки хушрӯ сохтагӣ, одамҳо хурсанд, бо сабукрав рафсодиям, кӯдакошон кати, набераҳошон кати, ман мегӯям, Худо ва ҳазорон шукр, ки Парвардигор ин рӯзҳоро расон. Ҳамин гӯшанза ман ҳамин хиш медонам, ки яъне мо хонаам Қарболо деда, ҳаминҷо мо ҳама қити кампирмон ҳам раҳ гузаштем, я тархатши пагата тинҷи чи доштем. Ҳам пага ҳамин одаме ки камуфляж, военный форм мегаштанд, пистолет, автомобил, ягон каси баъд то ҳозир ягон каса медидем. Баъд фармон бировард, ки касе агар автомати ҳамин форми военный мезгара, ҷазо метия гуфта. Дига надидем. Ҳамин як рӯза тинҷӣ шид, мегӯм ку, тинҷӣ шид, мо ором шид, тинҷӣ шид. Шукри гуфти истиқлолият, ки бо то ин рӯза расидем. Ин хай кор кардесем, ҳам чизе дар кор бошед, хай ҳаста кардесем. Пеш вақто хай операция кардам, барои ҳамин гирижа операция кардам, мо яго опухоль мозг, яго операция мекардем ва касуроро шикоф карда дору мурдем ва беҳуш мешуданд, бисёрш мемурдагам хеле. Баъд ҳами ҳозир ҳам компютеру биромдааст, ина биромдааст, бе ҳеч мекунем, мегем, биё ина операция кун, мера операция мекунем, хушрӯ операция, хушрӯ биром, ҳамаш нағз мешумерам.